Номер. Спрашивайте. Бародарони азиз, аз ҳама операторои хуб барои Тоҷикистон интихоби шумо ба мо занг занед. Телефони Самбой ТВ Екатеринбург. Да, салом алейкум. Билайн 12 рубл шидаи Тоҷикистон дар тамоми симкартаҳо шабакаҳои Тоҷикистон 12 рубл ба ғайр аз Тисел. Ба билайн Тисел занг занед 3 рубл 90 копеек. Саломат бошед бародарони азиз. Билайн ба Тоҷикистон занг задан хеле қимат шудааст. Танҳо дар Тисел Сомонком Индиго 3 рубл 90 копеек аст. Мана ин аст офиси Самбой ТВ Екатеринбург. Колл-центр худи Самбой ТВ Екатеринбург. Дар инҷо Самбой ТВ Екатеринбург мешинад. Мана ҷош шляпашам инҷа мана. Столш. Мана телефони Самбой ТВ Екатеринбург. Занг зада пурсида истем. Саломат бошед бародарони азиз. интихоби беҳтарин ин билайн ба Индиго Тисел Сомонком аст.